яъне ки иди фитрро дар шароити хона гузаронанд. огоҳонида шавад дар шаҳри Москва ки даштномҳое ки мекунед худтона гунаҳгор накунед. аввалашда дар бораи чизе ки гап задам, номи видеоро ҳамуна мемонам. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. як информатсияи наве ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем. баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. хоб, аввалан ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам, аз фурсат истифода бубаред. агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан запретошон аз Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, ё нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан регистратсияшон дар база дани Россия ҳаста ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран танҳо WhatsApp да муроҷиат кунед, проверкаи запрет ва проверкаи регистратсия мекунад. хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо мақомоти Федератсияи Русияи шаҳри Москва аз мусалмонон хостанд ки намози идро дар хона гузаронанд. ҳукумати Москав аз мусулмонон хостааст, аз ҷумла шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки намози иди Рамазон, яъне ки иди фитрро дар шароити хона гузаронанд. дар номае ки саҳифаҳои телеграмии русӣ аз қавли департаменти сиёсати миллии шаҳрдории Москав рӯзи 3 апрел нашр карданд, гуфта шудааст ки рӯзи 10 апрел дар рӯзи иди Рамазон маҳдудиятҳо ҷорӣ шудааст. гуфта мешавад ки ин нома ба кордиҳандагон ва дигар идораҳои маҳаллӣ фиристода шудааст, то кормандони мусулмонашонро аз ин маҳдудиятҳо огоҳ созанд. яъне ки ҳар як корхонаҳое ки муҳоҷирон кору фаъолият мекунанд аз ҷониби ҳукумати Москва ана ҳамин нома фиристода шуд ки ба нафарҳое ки шаҳрвандои Осиёи марказӣ мебошанд огоҳ карда шавад ки дар рӯзи ид намози иди худро дар хонаҳои худшон бигзоранд. яъне ки ба масҷидҳо гуфтанд маҳдудиятҳо ворид кардагӣ ҳастанд дар рӯзи ид. инчунин ба идораҳои маҳаллӣ низ ин номаро тақсим карданд то ба ҳар муҳоҷире ки дар маҳаллаҳое зиндагонӣ мекунанд аз ин хабар огоҳонида шавад дар шаҳри Москва. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, як бори дигар ба ҳамаи шумо омади иди Рамазона муборакбод мегӯм. худованд куна ки садҳо соли дигар дар идҳо зинда ва сарбаланд бошем ва худованд куна ки ватани азизи мо боз ҳам аз ида пешрафтатар ва ободтар шавад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳое ки ҳастай ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хоб, дар ҳамин ҷо як чиза ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам. нафарҳое ки дар Московский област қарор доред, агар бихоҳед ки трудовой договор кунед официально, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да муроҷиат кунед, трудовой договори официални тайёр мекунад. як кас нависонда ки мошолло ина мешидааст ку бе рекламаи қимор. мошолло ина беҳтарин, аллоҳ ҷазои хайртон диҳад. бародарои азизу гироми қадр, ман фикр мекунам ки тамоми одамизода ба сухани хуб як чиза фаҳмонда мешавад ва ҳар касе ки аз шумоҳо хатогиҳои моро мебинед, хоҳиш мекунем ки бо сухани хуб амуро бинависонед. ҳар як инсон мафкура дорад, ақл дорад, мақсад ислоҳшавандаи ҳамаи чиз. тоҳирҷон нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, меган дар Россия мобилизатсия сар шидай. ҳамин гап роста ё ин ки не? дар душанбе аблава рафтесай ҳозир дар ҳамин мавзӯъ камтар равшанӣ меандохтем. дар Россия аз 1 апрел сар карда даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ, мобилизатсия не. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам бошад, бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шидагӣ, шаҳрвандое ки сину солшон расидагӣ ба хизмат даъватшон кардесиянд. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, ҳамин як чиро нафаҳмидам. мисол айхонаи прастои оддӣ монам, зиндагӣ мекардагимонам закот бояд батем ё ин ки не? бародари азиз, ин саволотона метавонед ки дар ягон одаме битиҳед ки мақсад маълумоти пурратар дошта бошад, нашод саволҳое ки мисол закоту дигар чизо муҳим мебошад. як каси дигар нависонае ки ассалому алайкум акаи Сорбон, меган парвозҳо ба Россия махкам мешавад, роста ё ин ки не? не, бародари азизу гироми қадр, парвозҳо танҳо аз шаҳри бохтари ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳри Москва тӯли як муддат манъшон кардагиянд, тамом. а так дигар ҷоҳош парвозҳо ҳаста ёдира шуда. боз як каси дигар нависонда: рост суд меган, номи видео ба гапоите сафқадат намекунад. масалан, қарори нав нависӣ. дар ин видео не ки қа комментарияе ки даже дар ҳама видеоҳо ҳамин саволҳо ҳастанд бо хонишон. номи видео ба гапои ман дар ҳолати сафқадат намекунад ки
мафкураи баъзети мақсад намегира ҳаму суханронии мараву намефаҳмед ман дар чӣ мавзӯъ гап задесам. як мисоли оддӣ меёрам ба ҳамаи шумо. ман дар ин ҳамаи видео аввалашда дар бораи чизе ки гап задам номи видеоро ҳамуна мемонам. ира ба назар бигиред номи видеоро. як кас навишонда ассалому алайкум ака. хизмат кай тамом мешавад дар Тоҷикистон? даъватгирӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон то 27 мая давом мекунад. як каси дигар навишонда ассалому алайкум. аз душанбе ба Москва рафта мешавад 12 апрел. аз шаҳри душанбе парвозҳо идома дода истанд. танҳо мо гуфтем ки аз бохтар маҳдудият ворид кардаанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаи худмона ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи иловагӣ бошад метавонед ки дар комментария бинависонед. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.